салому хидмат ба ҳамаи шумо мерасонам бародарои азиз. динангина видеое ки гуфтум як маркаби бародари тоҷики худмона ёфтиянд дар Москва дар қабристони Дудковский. соҳибои ҳамин бача пайдо шудан. И бачаак аз шаҳри Ҳисор аз деҳаи Муруд будай, мурудчи ҳамин деҳа будай. қатъи падараш дар ҳамин Москва ҷое кор мекардиянд. ҳар душона қабида спецприём бурдагӣ будем. оташа депортатсия мекунанд, Тоҷикистон мерава. И бача худаш дар ҳамун спецприём дар ҳамун Адель будай ва ай ҳамунҷа гум шудагӣ, беному нишон шудагӣ будай. ай ҳамунҷа гарчанде ки чандин ҷода муроҷиат карда будияну кофткобиш карда будиян, пайдош карда натонистиян. вақте видеои мо дар интернет биромад, ҳамсинфои ҳамин бача мо да занг задан, хабар расондан, гуфтанд ки мақсад ҳамин бача ҳамсинфи мо ай чанд қабуд беному нишон буд. хай мархаб ша ёфтан, аллакай бародаро бояд ирӯз раванд ҳамунҷа аз наздик раванд, сари хокиш як ҳафтаҳо мекунанд. ҳамроҳи падару модараш аллакай гап задан, ҳамсинфошон гап задиянд, фаҳмондиянд, шона гуфтиянд ки хай ҳамихамхел акусуш бародарои азиз. и бача барои чӣ хеш шудагиай, чӣ гап шудагиай, мисол и чизоша ман намедонам, и чизоша Аллоҳ худаш медона. болои сари бача чӣ омадагиай, барои чӣ кор шудагиай, ина ман намедонам бародаро. ман ҳамин қаша мисол вазифаи мо ёфтан супоридан ёфтем, супоридем. ман дина гуфтум ки дар ҳар як видеом дар ду мавзӯъ гап мезанам. мавзӯи дуюме ки мо имрӯз гап мезанем бародар, дуюм мавзӯе ки бародаро дар видеои имрӯза гап мезанем, як додаракмон аз ноҳияи Босе, ҷамоати деҳоти Тугарак будай. хоб фамилияш Амонтурдиев Муродҷон. соли таваллудиш 2003. кор моҳи декабр шудагӣ будай. хобгоҳ да зиндагӣ мекардиян, ҳамун хобгоҳшон дар гирифтагиай, пажар шудагӣ, дар гирифтагиай. видеои пажар дар гирифтагӣ ҳамун хобгоҳ дар канали бобои Лангари буд. и кор моҳи декабр шудагиай. ва ай ҳамун рӯзе ки пажар шудагиай, ҳамун рӯз ҳамин бача гум шудагиай. то ҳозира ягон ҷода пайдош карда наметавонанд, намедонанд дар киҷо шуд, чӣ гап шуд, чӣ шуд, ҳеч када намедонанд. хулоса инҷа дар суратча мемонам. номерои телефоне ки дар инҷа нависондагим, номерои телефони додаршаю, номерои телефони Язнаш, шӯи хоҳараш. номерои телефони ҳар душа мемонам. кадом одамое ки ҳамин бачаро дар ягон ҷо бинен, медонен, бачаҳое ки дар зиндонҳо ҳастен, як бор сурати ҳамин бачаро хушрӯ нигоҳ кунем. бачаро камтарак хеле суратош хира мумкин нашиносен, лекин хай ман кӯшиш мекунам ба ҳадди имкон камтар рӯшантараш кунам, шумо да нишон тиҳем. барои ёфтанаш кӯмак расонем. бачаҳои дар зиндонҳо, дар спецприёмҳо қарор доштагиҳо хушрӯ нигоҳ кунем. номаш Амонтурдиев Муродҷон, соли таваллудиш 2003, ноҳияи Босе, ҷамоати деҳоти Тугарак. умедворам барои ёфтани бародаро кӯмак мерасонем. видеоро падилитса мекунем, ба ҳама ёру дӯстотон равон мекунем. ва барои бародаре ки вафот кардагиа ҷасадша ёфта, ҳамун ҷои хок шудагиша ёфтан, хоҳиш мекунам ҳама каса ба дуо бошен, дуо кунен Аллоҳи нозанин гуноҳҳои кардагиша раҳмату мағфират кунад ва Аллоҳи нозанин ба хонаводааш, ба падару модараш сабр тия. и бачаак меган қад пастак буд, ҳамсинфош нақл карданд, меган як қад пастак буду, қадар бачи бузбалаи хеле гӯи ки чи здарови боша, хеле набуд. мега саломатиш амуқа хуб набуд, хеле майдахелак буд. мега слаби бача буда, мега худаш. ҳай хулоса чӣ хеле буд набуд. Аллоҳ раҳмату мағфираташ кунад. бародаро ба дуо бошен. тамом. як бори дига мегӯям сабаби чӣ хел гузаштанша, барои чӣ гузаштанша, ин чизош ҳозир ба ягон кас маълум нест, ягон кас намедона. ман медонам бисёриҳо дар комментария ҳақоратҳоро сар мекунем, бо хубтараш ҳақорат накунем, фақат дуои хуб кунем. тамом. Аллоҳ нигаҳбон.